рӯзатон ба хайру шодӣ бошад дӯстонам. Ҳарчанд мефаҳмам ки ин рӯз барои бисёре аз шумо чандон рӯзи хушу шодӣ нест. Ман акнун ба андешаи бисёриҳо ки мегӯянд Куман мураббии Барса нест, бо оҳистагӣ бовар мекунам. Бозии дишаба бо Севилья дар нимфинале ҷоми Испания инро кам исбот кард. Агар гӯем ки ин бохти мураббӣ буд, хато намекунем, зеро ӯ ин бозиро дар ҳамтои худ Лопетеги аз ҷиҳати тактикиву стратегӣ 100% бохт. Аз барои савоб гуфти бобои ғулоб ҳамин мардак мефаҳмад ки чӣ кор мекунад. Ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, ҳазор раҳмат ки моро тамошо карда дастгирӣ мекунед ва лайкҳои мондаи шумо барои мо мотиватсияи калон аст, то ин ки шумо низ аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон қафо намонед. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 13 феврал Барселона дар доираи Ла Лига дар майдони Камп Ну бо Алавес бозӣ дорад. Барои дастаи каталонӣ муҳим аст ки дар ин бозӣ ғолиб бароянд, зеро бо таъби болида дар Лигаи Чемпионҳо бар зидди ПСЖ бозӣ кунанд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани бозиҳо, ширкати 1xBet барои ҳар як иштирокчиёни нав то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди BARSATG регистратсия кунед. Баъди аввалин ставкаи кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисоbatон мегузарад. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Роналд Куман дар ин бозӣ ба қавле тамоми арсенали доштаи худро истифода кард, ба ғайр аз он ки ба ҷои Араухо Фирпо ба майдон омад. Биёед бубинем ки киё дишаб ин бозиро ба Севилья бохтанд. Марк Андре Тер Штеген дар дарвоза, Умтити, Алба, Мингеса ва Фирпо дар хатти муҳофизат қарор гирифтанд. Хатти ниммуҳофизатро чун ҳамешагӣ Куман ба Бускетс, Де Йонг ва Педри бовар кард. Сегонаи ҳуҷумро бошад якҷоя бо Лионел Месси, Гризман ва Дембеле ташкил карданд. Агар ба лазарети Барса назар кунед, талхат кафидан мумкин аст. Фати, Каутиньо, Роберто, Пике, Дес, Пьянич, Араухо, Брейтвейт. Ино ҳама касалиҳои бемористони Барса мебошанд ки дар ин бозӣ дастаро кӯмак накарданд. Албатта Куманро низ фаҳмидам мумкин, аммо бо ҳама эҳтиром ба ин бозингарон онҳо на Мессианду на Гризман. Бачаҳои Куман чандон бад сар накарданд ва дар дақиқаҳои аввали бозӣ имконоти хуби голзанӣ низ доштанд, аммо аз он истифода карда натавонистанд. Баъд гӯё ҷодуи Севилья бо онҳо аср карда бошад ки дигар тӯбро гол дар хатти ҳуҷум ва гол дар миёнаи майдон аз даст медоданд. Ҷодугари асосӣ дар ин маврид Кунде гашт. Мисли бозии қаблӣ боз тӯбро аз дасти Гризман гирифтанду Бускетсу Умтитиро фиреб доданд. Ин асно ҷаримагӯи Барса як ҳавлии бедару дарвозаро мемонад ки касе ба гузашти Куне монеа нашуд. Ин гол дар дақиқаи 25 бозӣ рух дод. Баъди ин гол гӯё Барселона андаке ба худ омад, аммо то омад ки қисмати якум ба анҷом расид, зеро баъди голи зада Севилья ба хатти дифоъ нишаста ҳисоби бозиро ҳифз мекард. ба назар чунин мерасад ки Куман дар қисмати дуюм ранги бозиро тағйир мекунад. Охир маълум буд ки ин бозие ки Барса дар қисмати аввал кард, аниқ роҳ ҷониби бохт аст. Аммо Куман гӯё чизеро интизор буд ки ҳеҷ не ки ба рафти бозӣ тағйирот дорад. Шояд ӯро фаъол гаштани Мессию Дембеле дилпур мекард, зеро ҳар ду ин бозингарон ба дарвозаи Буну пай ҳам ҳамлаҳои хатарнок мекарданд. Аммо имшаб шаби ин бачаҳо набуд. Буну ҳамчунин зарбаи Албаро низ гардонид. Миёнаи қисмати дуюми бозӣ ба тундию тезӣ ҷараён мегирифт. Севилья хеле дағал бозӣ мекард, аммо шояд ин ҳам як тактикаи Лопетеги буд ки он дар ҳақиқат кор дод. Ин дағалбозиҳои Севилья рафти бозиро сус мекарданду бозингарони Барселонаро бошад асабӣ ва асабонияти бачаҳои каталонӣ бошад ба нафи Севилья буд. Лопетеги дар дақиқаи 69 бозӣ ба якборагӣ 3 нафарро иваз карда бозии Севильяро ҷони тоза бахшид. Ин дар ҳоле буд ки Куман ҳанӯзам фикр дошт ки Месси ҷодуи буниро мешканаду ҳисобро баробар мекунад. Чунин шансро Месси замоне ки ӯро Ракитиш дар наздикии ҷаримагоҳ аз по афтон дошт, аммо Лео ҳам каҷалапо шудааст ки вақтҳои охир зарбаҳош ба ким куҷо мепаранд. Бозӣ ба охир мерасид ва Барселона фишори худро сари Севилья зиёд карда аз хатти муҳофизати худ фаромӯш мекард. Охир вақтҳои охир барои он ки Месси ва Гризман ба ҳуҷум раванд, бояд пеши хатти муҳофизати Барсаро деволи чин кард то касе нагузарад, вагарна Дилхо кӯдак ҳозир аз болои ин девор мисле ки аз болои девори боғи бобои ғулом мегузашта бошад мегузарад. боғбони ин боғ бошад Умтити гуфтани зоти шариф аст ки бағали лубои дӯзро пури мева карда бо гулу гулдаста гусел мекунад. Голи зада Иван Ракитич айнан ҳамин манзараро мемонд. Инҷо дигар шаҳри зиёдатӣ лозим нест. Фақат дилхушкунанда шояд барои Барса он буд ки Иван голи задаи худро ба дарвозаи дастаи собиқаш истиқбол накард. Голи Иван Ракитич як бори дигар сиёсати нодурусти трансферии мавсими гузаштаро дар Барселона бозгӯ мекунад.
охир бозингароне ки ба Барселона мулозим шуданд сафи рақибони ӯро он қадар пурқувват карданд ки Куман дар шаби хобаш ҳам намебинад. Як бор ба бозии Суарес дар Атлетико назар кунед. Шояд ҳамин хоб аст ки Куман фақат дар дақиқаи 84-уми бозӣ бедор шуда Рики Пучро ба ҷои Педри ба майдон овард. Тринкаоро бошад дар дақиқаи 90-ум. Ман росте ҳеҷ ҳамин гуна ивазшавиҳоро намефаҳмам. Шояд он барои протоколи бозӣ бошад ки Пуч ва Тринкао як пуле гиранд, вагарна дар 3 дақиқа Тринкаои бечора чикор карда метавонад? Охир Месси, Гризману Дембеле дар 90 дақиқа натавонистанд ку. Бешубҳа ин бохти тренерӣ буд ва акнун Барселонаро дар Камп-Ну зарур аст ки тамоми қудрату тавоноии худро сарф кунад. Зеро гуфти бачаҳои гузари мо инҷо ба 1 голу 2 гол намешавад. Аммо то ин бозии ҷавобӣ Барселонаро як бозии дигар дар доираи Ла Лига бо Алавес интизор аст. Воқеан беҳтарин бозингари бозӣ ҳамон Кунде шуд ки голи аввалро ба дарвозаи Барса зад. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гайруф. Хайр дар паноҳи Аллоҳ.